ҷавоне хонадор шуд. рӯзи дуввуми хонадорӣ дӯстони ҷавон як гӯсфанди пӯсткандаро оварданд. ҷавон ба ҳамсараш амр намуд, ки гӯсфандро пухта барои ӯ ва дӯстонаш таом омода намояд. зан гуфт: ман маҳорати пухтани гӯсфандро надорам. ҷавонмард дар ғазаб шуда гуфт, ки либосҳо ва чизу чоратро ҷамъ куну ба хонаи падарат баргард. ба ман зани ноӯҳдабаро лозим нест. ҷавон занро назди падараш оварду гуфт: аввал ба духтаратон пухтупазро омӯзеду баъд ба шавҳар диҳед. чун падар қиссаро шунид, гуфт: боке нест. худи ҳозир ман бо модараш пухтани гӯсфандро ба духтарамон меомӯзем. бихез, аз оғил як гӯсфандро биёр ва онро кушта аз пӯсташ ҷудо кун. мо дегу оташдонро тайёр мекунем. ҷавон гуфт: ман гӯсфандро кушта наметавонам. падари духтар гуфт: ин тавр ки бошад, бирав. аввал ба падару модарат бигӯй, ки сараввал ба ту маҳорати мардонагиро омӯзанд. пас дар маҳорати занонаи ҳамсарат айб биҷӯй. чунин аст ҳолати ҳар яки мо. худ комил нестем, вале дар ҷустани айби дигарон маҳорати баланд дорем.